ассалому алейкум бачаҳои азизи кишвари мо. салом бачаҳо. дуруд ба тамошобинони китобхони мо. муаллимҷон, имрӯз ба мо ягон китоб хонед ки тамошо дошта бошад. хуш, масалан чӣ хел китоб? Масалан, ҳамроҳи бачаҳо ба кӯҳу беша, дашту саҳро, лаби дарё равем. бале. хеле хуб, ин тавр ки бошад, ман аз шумо хоҳиш мекунам ки шумо чашмонатонро пӯшида то 3 ҳисоб кунед. хуб шудааст. ана ҳоп. 1 2 3. анакнун чашмонатонро кушоед. чӣ хел китоби аҷоиб. бале, бисёр китоби аҷоиб аст. муаллимҷон, ба куҷо меравем? мо бо ҳамроҳии шумо ба беша меравем. ба беша? бале, ҳамроҳи кӣ? ҳамроҳи шумо ба беша меравем ки дар он ҷо ном писареке аст ки ҳамсоли шумост. ва нумон натарсидааст? тарсидааст ё натарсидааст, лолаҷон, инро мо китобро хонда мефаҳмем. ҳамроҳ мехонем. хуш, ин тар бошад, гӯш кунед. аниса ҳушёру зирак, бо ақлу доно ва зеботарин духтари олам аст. аниса духтари холам санавбар, ҳамоне ки дар деҳаи лиснаяи минтақаи урали Россия зиндагӣ мекунад. вай аз ман 3 сол калонтар аст, дар синфи 7 мехонад. ҳам гитор менавозаду ҳам дутор, ҳам суруд мехонаду ҳам рақс мекунад. боз суратгири моҳир ҳам аст. варзишгари беҳамто, медавад, меҷаҳад, рӯзе чанд соат канкибозӣ мекунад. зимистони имсол дар олимпиадаи мактаббачагони Урал медали нуқла гирифт. ман дар таътили тобистона ҳамроҳи бибиам ба хонаи онҳо рафтам. оҳо, духтараки аҷоиб будааст, мисли лолаи мо. раҳмат барои таърифат, азизҷон. яъне мо фаҳмидем ки нуъмон меҳмон будааст. бале. инашро фаҳмидем, муаллимҷон. аниса як дугона доштааст, номаш алиса. анисаю алиса номашон ба ҳамдигар монанд. муаллимҷон, алиса ҳам мисли ман духтараки доно будааст? доно будааст. ҳозир хонем мефаҳмем. алиса аз аниса забони тоҷикиро меомӯхтааст. бале, ва якчанд шеърро ҳам сурудро ҳам аз худ кардааст. бале, аз ростӣ. яктоаш ана ин аст. кани гули анор, нағмаи тор, бӯи баҳор, хоҳаракам. ман ин шеърро аз ёд медонам. медонӣ? давомаш ин хел аст. хуш. аллаи шаб, хандаи лаб, хонаи гап, хоҳаракам. офарин лолаҷон. ман ин сурудро бо оҳангаш. бале, бо оҳангаш медонам. пас ман ҳам медонам. ту чӣ, лолаҷон? ман бе як ҷоя пас мехонем. марҳамат, сар кун. гули анор, нағмаи тор, гули баҳор, хоҳаракам. офарин. донаякои ман, офарин. давомаш чӣ шуд? давомашро ҳозир мехонем. қадди алиса аз аниса 2-3 ангуш пасттар аст. ӯ мусиқиро зиёдтар меписандад, пианино менавозад. мисли дугонааш хушҳол намояд ҳам одатан хаёлманду ҷиддӣ мегардад. чашмонаш осмонӣ ранганд, мӯяш дарози тилогун, дар рӯи биничаи теғдораш чанд донаи кунҷи так намудор аст. агар ба хонаашон равед, аз шодӣ ҷои шинондан намеёбад. ба шумо воқеаро ҳикоя мекунам ки шабу рӯз дар он ҷо меҳмон будани ман лисная ба по хеста буд. 7 рӯз пас аз омаданамон
ба деҳаи лесная мо ба занбурӯғчинӣ рафта дар бешазори нопайдо канори атрофи деҳа раҳ гум задем. وای من میترسم در پیشا گرگ شغل پلنگا میشود معلم جان من میترسم натарс натарс лолаҷон чаро метарсӣ? چرا میترسی؟ бале معلم جان الیسا و انیسا رو گرگ میخورد лолаҷон мо ку дар шаҳрем онҳо дар беша мо дар хона ҳастем дар ин ҷо гург нест. بله او وای انا گرگ آمد دوامش رو نخونید лолаҷон натарс охир мову ту дар шаҳр ҳастем на дар беша дар ин ҷо гург нест. метавонӣ معلم جان با انیسا و الیسا دلم میسوزد سر شد خودش التماس میکند که یگان کتاب بخواند که سیر و گشت داشته باشد باز گریه میکند نخواند бале бале лолаҷон لبای охир ин китоб аст гург дар ин ҷо нест дар китоб фақат сурати гург мешавад худаш бошад дар беша мегардад бале дар беша давомашро хонему фаҳмем ки бо онҳо чӣ воқеа рӯй дод. بیایید میخوانیم خیر خونید دوامش چی میشود бале бале давомашро гӯш мекунем. وای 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 اینش چی بود азизҷон آلابای духтаронро тарсондан ин беадабӣ аст. ту баръакс бояд ба лолаҷон ёрӣ расонӣ ки натарсаду мо ҳамроҳ китоб бихонем. خوب شد از ببخشید دیگر نمیترسانم ҳамаминтар хуш як пагоҳӣ алисаю анисаю номон ба бешазор барои чиндани занбурӯғ рафтанд. معلم جان آنها از پدر و مادرشون اجازت میپرسند یا نه البته میپرسند ما حاضر خوندیم که آنها بچه های با آدابند همین طور نه؟ бале як шаб онҳо дар хонаи алиса ино ҷамъ мешаванд ва дар сари дастархон алиса аз модараш холаи шура иҷозат мепурсад. بیایید خانم биед гӯш куниду ман мехонам. модарҷон мо занбурӯғчинӣ биравем иҷозат медиҳед? мо яъне киҳо пурсид холаи шура. ману нӯъмону аниса монед ки раванд. ногоҳ иҷозат дод бибиям. нӯъмони мо аз тоҷикистон омада ҷангали россияро надида равад хуб намешавад. албатта бираванд. сухани бибиамро тасдиқ намуд холаи шура ва суханашро идома дода гуфт ба офтоб баро равед фақат занбурӯғи сафед чида биёред лекин дур наравед рӯз нис нашуда дар хона шавед. мо ваъда додем ки дур нахоҳем рафт. чатр фаромӯш нашавад. ногоҳ таъкид кард амаки аркадӣ. куртаи остиндарозу шим пӯшида равед. хуб шудааст тасдиқ намуд анисаю алиса. бибиам ҳам аз қатор намонам гуфта як маслиҳат дод. яктон нон гиред бачаҳои бибӣ беном ба сафар набароед. ниҳоят холаи шура ин машварати моро ҷамъбахш кард. мо розӣ ура каф ба каф зада баробар нидо карданд анисаю алиса занбурӯғчинӣ меравем. بعد چی شد؟ رفتند албатта рафтанд. از پیش راهشون گرگ برآمد аз пеши роҳашон як чизи аҷоиб баромад. چی برآمد چی؟ инро мо дар барномаи дигари вақти хониш ба шумо хонда медиҳем. ҳоло бошад вақти хайру хуш расид. бо бачаҳо хайру хуш мекунем. بیایید саломат бошед то барномаи дигар.